номаҳои падар. номаи панҷум. аксари донишҷӯён намедонанд онҳо кӣ шудан мехоҳанд. онҳо фирефтаи тахаюлоти хеш гаштаанд. гӯё баъди хатми донишгоҳ ин ҳамчун сирре ба онҳо кушода хоҳад шуд. умедворам ту чунин ақида надорӣ. бисёре аз ҷавонон ин ё он касбро аз худ менамоянд, лекин намедонанд оё ин касби дӯстдошта ва дилхоҳашон ҳаст ё не. писарам, агар ҳис менамоӣ ки ин касби дилхоҳат нест, роҳи дигарро пеша кун. беҳтар аст хонданатро аз даст диҳӣ, назар ба оне ки 5 сол бефоида умри хешро дар донишгоҳ гузаронӣ. он чизеро ки дилхоҳ нест ва дар оянда истифода намебарӣ, ҷоиз нест вақти худро баҳри омӯзиши чизҳои нодаркор сарф намоӣ. масалан, агар ягон забонро меомӯзӣ ва баъдан солҳо онро истифода намебарӣ ва то мурури замон агар онро кор фармоӣ, туро лозим аст аз сари нав онро омӯзӣ, чунки он чизе омӯхта будӣ аллакай фаромӯш шудааст. ва ин аз он сабаб рух медиҳад ки забоншиносӣ мақбули дилат нест ва ин касби ту нест. худро дарёб. қалби худ ва касби худро пайдо кун. ин коре аст ки туро бармеангезад, ба ваҷд меорад ва илҳом мебахшад. бинобар ин аз кори дилхоҳ ҳамеша шод мегардӣ. кори дилхоҳ ба ту озодӣ мебахшад ва ту тайёр ҳастӣ бемузд ин корро ба анҷом расонӣ. ҳастанд нафароне ки аз паси орзуҳои пӯч рафтаанд ва имрӯз эшон фирефта ва ба доми танбалӣ гирифта шудаанд. аз нобарорӣ ба майхорагӣ рӯй оварда ҳаёти худро бохтаанд. он нафароне ки барои омӯзиш тамоми дороиву сарват, вақт ва тамоми ҳастии худро фидо кардаанд, чунин касон шахсони барҷастаи замони худ гаштаанд. агар интихоби касб барои ту мушкилӣ пеш меорад, пас касберо интихоб намо ки дар ҳама ҷо зарур ниёзи ҷомеа мебошад. агар амалеро ҳамчун ихтисосчии соҳибкасб иҷро намоӣ, ҳаргиз бенон намемонӣ. ҳама чиз дар дасти туст. инак ту дар муқобили мушкилоти интихоби касб истодаӣ. барои худ ҳадаф гузор ва бо мушкилотҳо нигоҳ накарда барои комёб шудан ҷаҳд намо. танҳо ба хотири омӯзиш таҳсил накун, лекин ба мақсади ба ҳадаф расидан илм биомӯз, то ин ки дар ҷомеа ва барои миллату ватан саҳмгузор бошӣ. дар ҳар сурат ман аз ҳар интихоби кардаат шод мегардам. мехоҳам пас аз хондани ин паёми ман ту касби худ ва роҳи худро интихоб намоӣ. бо муҳаббати самимона, падарат.